Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони шабакаи мо Насим Теҷи. Умедворам ки ҳама каса хуб ҳастед. Ва дӯстони азиз, мо дар навори имзо якчанд намуди мошинҳои фурӯшида ба навор гирифтем. Барашон пешкаш мекунем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. Кӯд рубл дар рӯи экран ва касоне ки ягон чи барои фурӯш ва реклама карда дошта бошед, мошин, хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания, ягон маҳсулот дошта бошед, марҳамат дар WhatsApp мо равон кунед. Иншоалло ки мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. аз ҳаматон хоҳиш дӯстони азиз лайкҳоро бизанед, подписия кунед, навори беҳтарин шудага. Иншоалло ки дастгири моро фаромӯш накунед, дастгиришон пешаи мост. хеле ки мошин мехоҳед дӯстон, ҳатман дар комментария нависед, мо ба шумо кофта ёфта пешкашро мекунем. ба ҳаматон тамошои бо фаровон дӯстони азиз, дастгири шумо пешаи мост. Лайкҳоро бизанед, подписия фаромӯш накунед. Мегузарем ба видеои имрӯза. Уважаемые пассажиры, в терминале номер 1 продолжайте регистрацию на рейс 201, летающий по маршруту Душанбе-Москва. ассалому алайкум дӯстон, авиакассияи Али Қории боваринок ва арзон акнун ба мо имкон медиҳад ки бо осонӣ соҳиби чиптаи самолёт шавем ва ба тамоми кунҷу канори олам сайр намоем. Бетанаффус 24 соат дар хизмати мо ва шумост. Чиптаҳо ба тамоми аэропортҳои гуногуни рӯи олам ҳаст. дар ҳолати хатогӣ ё нуқсоне дар ҳуҷҷатнигории чипта, авиакасса зарари шуморо ба зиммаи худ мегирад. шербаҷо, аз ҳаматон хоҳиш лайкҳоро бизанед ва подписия кунед. Навори имрӯза навори сечкаҳо шудагай, бениҳоят хуб шудагай. Мерседес сечка якумин мол, сол баромадаш 1998 солай. Моторш 1.8 объёмный дӯстони азиз, коробка механик. Сӯзишворияш бошад бензин ва газ кор мекунад. ҳуҷҷат ва тонировка дорад. 9 моҳи дига ҳуҷҷат ва тонировка дорад дӯстони азиз. Задни камера, хусусан монитор дорад, кондитсионер кор мекунад. Ҳамаш дар ҳолати хуби техникия дорад. айни ҳол мошин қарор дорад дар ноҳияи ёвон, нақша 63000 сомон мега, бо савдои хуб дорад дӯстони азиз. мошини хулоса ягон рӯз задагӣ пуштагӣ надорад. мотору коробка хадаш ҳамаш 100% дӯстони азиз. ҳолатиш беҳтарин, номерҳои WhatsApp мондагай. соҳиби мошин дӯстон қайд кардагай, мақсад агар ки аз ҳамин мошини ягон ҷо камтаракам пуштидагӣ ёфтӣ, биё ман мошина 10000 сомон дига арзон мекунам, метимта. марҳамат дӯстони азиз, номерҳои WhatsApp 2105 занг бизанед, маълумоти аниқтарашонро аз худашон дастрас кунед. дӯстон, мегузарем ба дуюмин мошини фурӯши мо, хатчбеки фурӯшӣ ҳастай дар Федератсияи Россия. солаш 98 солай, моторш 1.6, документош ҳамаш 100%, коробка механика, ҳолаташ хуб, 4 баллони нав. мошин дӯстони азиз краскаталаб нестай, дар номерҳои 6932 номерҳои WhatsApp-шон бардор. коробкаш механик, сӯзишвориш танҳо бензин. мошин дар Москва метро Шёлковский қарор дорад. 4 баллони нав, ҳолатиш беҳтарин. нархша дӯстони азиз 320 000 рубл мега. боз касоне агар аз номи канали мо Насим Теҷи салом расонад, иншоалло боз арзони хуб мекунад бардор. марҳамат, занг бизанед, маълумоти аниқтари хатчбекро аз худашон дастрас кунед. дӯстон, мошини навбатии мо сечка ҳастай ки солаш 97 солай, моторш 1.8, коробка автоматикаи сӯзишворияш бошад бензин ва газ кор мекунад. мошин дӯстони азиз ҳолаташ беҳтарин, краскаталаб нестай, нархша 47000 сомон мега. айни ҳол мошини қарор дорад дар шаҳри Панҷакен. дӯстони азиз, мошина хай дидесен, мақсад Мерседес сечкаи объёмный, коробкаш автоматик, гази бензин кор мекунад. нархи 47000 сомони. телефони барои тамос 939 37 84 28. занг бизанед, маълумоти аниқтари сечкаро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, касоне ки ягон чи барои фурӯхтан ё ки реклама кардан дошта бошем, мошин ё ки хона замин, марҳамат дар WhatsApp равон кунед. иншоалло ки мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. дӯстон, мегузарем ба чорумин мошини фурӯши мо дар навори имрӯза. Мерседес сечкаи объёмни ҳастай ки солаш 1995 солай. климат контрол, 4 дарож электропакет, кожаный салон, кондитсионер кор мекунад. гази Евро 4, бензини газ, гази Евро 4, моторш 1.8 объёмный дӯстони азиз. моторш ҳолатиш беҳтарин, мошин пусидагӣ, варид кардагӣ надорад. дар ҳолати хуби техникай.
айни ҳол қарбдад мошини дӯстони азиз дар шаҳри Душанбе нархша 44000 сомонӣ мегӯяд. Нархаш дӯстон 44000 сомонӣ. Телефони бароятон номерҳои дастишан 2211 занг бизанед, маълумоти аниқтарашон аз худашон дастрас кунед. дӯстон, кадоме ки границара бошад ба сарҳади Қазоқистон ва ба шумо ширкати Акай Собирро тавсия медиҳем. Беҳтарин ширкат аст. Акай Собир дӯстон беҳтарин шахсият ба нави мошини қати мақсад граница мегирад, мебарад, меорад. Марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед, иншоалло ки ана одами чақчақия дар раҳ зиқ намешавем баъдро. Номерҳои WhatsApp мондагиа муроҷиат кунед ба ҳаматон дӯстон роҳи сафед. дӯстони азиз, яктон Mercedes 600 аст ки солаш 1995 солай. Моториш сеи дизелай баъдро, коробкаш автоматик, ҳолаташ беҳтарин. Айни ҳол мошини қарда дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. 4 баллонои 80% мотор, коробки ходоваш ҳамаш созанд. Мошин аз ҷо заводид мешавад, ҳолаташ беҳтарин. Нархша 40000 сомон мегӯяд. Мошин дастирошни фурӯхтан дар Курай, солаш 95 сол, моториш сеи дизелай. дӯстон, дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар номерҳои 927 93 0040 занг бизанед, маълумоти аниқтари Мерседесро аз худашон дастрас кунед. дӯстон, мегузарем ба шашумин мошини фурӯшии мо дар навори имрӯза. Сечка ҳастаи солаш 96 солаи, моториш 1.8, коробка механикаи судишвориаш бошад, бензин ва газ кор мекунад. мошин дӯстони азиз айни ҳол қарда дар ноҳияи Фархор наша 45000 сомонӣ мегӯяд. Документош бучтаган, хулоса ҳолаташ беҳтарин. Дидесен дӯстони азиз, мошин ана краскараб нестам. Дар сурати хеле ки маълум ҳастай, ҳамин хел рафта мошина қабул мекунем. ана 4 баллонои 80% ҳолаташ беҳтарин, мошин краскараб нестай. нархаш 45000 сомонӣ, боз камтар савдо дорад. Документош полни бучтаган бадро. мақсад мошина ки хариди бо документаш мекунӣ харид. Телефони барои тумос 908 99 92 90 номерҳои WhatsApp-шан, номерҳои дастӣ ва WhatsApp-ш кор мекунад. Занг бизанед, маълумоти аниқашон аз худашон дастрас кунед. дӯстон, мегузарем ба ҳафтумин сечкаи фурӯшии мо дар навори имрӯза. соли баромадаш 1994 солай. моториш 1.8 литр, коробка механикаи судишвориаш бошад, бензин ва газ кор мекунад. мошина дӯстони азиз дидесем, мақсад краскаш кабутай, коробка механик, 8 моҳилия документ дорад. айни ҳол мошин қарда дар шаҳри Душанбе, нархша 39000 сомон мегӯяд. боз касоне ки агар хадр ане бошад, мошина мақсад биё бубин аз пеш маъқул кишид, боз камтараки дигар арзон мешавад баъдро. телефони барои тумос 902 32 71 17 занг бизанед, маълумоти аниқтари сечкаро аз худашон дастрас кунед. шербачаҳо, ба хотири меҳнатҳои мо аз ҳаматон хоҳиш лайкҳоро бизанед ва подписия кунед. моҳи шарифи Рамазон ба ҳаматон муборак бошад. дидесен хай дӯстон, мақсад ба хотири шумо ҳама рӯза наворҳои беҳтар, наворҳои ҷолиба пешкаш мекардем. аз ҳаматон эҳтиром хоҳиш ва лайкҳоро бизанед, подписия кунед. боз навори оянда ана хонаҳои фурӯш мешавад. бонависем насим тиҷи ба пеш. раҳмат калом барои дастгиритон. дӯстон, сечкаи навбатии мо солаш 99 солаи, моториш 1.8, коробка передачи автоматик, судишвориаш бошад, бензин ва газ кор мекунад. мошина дӯстони азиз, мақсад ки як даст гаштагиай ягон кор надорад. 4 баллони нав, ходовои 100%, техосмота, тонировка 10 моҳи дига дорад. гази евро 4 ана расходаш 10 литр 100 километр мегардад. рангиш сумарак, нархаш 90000 сомонӣ бадро. корни салон ҳолаташ беҳтарин. қардат айни ҳол мошин дар шаҳри Хуҷанд, нархша 90000 сомон мебадро. боз агар касоне ки хадр ане бошад, иншоалло муомилаи хуб дорад. номерҳои 0088 номерҳои дастӣ соҳибшаванд. занг бизанед, маълумоти аниқашон аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, мегузарем ба нӯҳумин сечкаи фурӯшии мо. солаш 1998 солай. моториш 1.8, коробка передачи механикаи судишвориаш бошад, бензин ва газ кор мекунад. айни ҳол мошин қарда дар ноҳияи Ховалӣ, нархша 52000 сомон мегӯяд. мошина хай дӯстони азиз, дидесен дар чӣ ҳолатай, монитор дорад, камера дорад, ҳолаташ беҳтаринай. нархаш 52000 сомон дар ноҳияи Ховалӣ.
боз аз 52,000 сомонӣ бардор мошина биёбабин дар мақсад ки дар пешаш бо савдо мешавад. Телефони барои тамос 989 09 03 0 номерҳои ана дасти соҳибшаванд. Занг бизанед, маълумоти аниқтари сечкаро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, даҳумин мошини фурӯшии мо дар навори имрӯза Mercedes сечка соли 1994 солаи мотораш 1.8 коробка механик, сузи фурӯяш бошад бензин ва газ кор мекунад. соҳиби мошин дӯстон қайд карда ки ман салому алайкум бародаро ба ҳама мошини харо. мошин ягон дард надорад. Мешини фақат ҳай мекунӣ мошин на воздухай. Воздухай ана ами мо ҳуҷҷатош бучидаги ҳами моҳи мақсад мард ҳуҷҷатош буд мешавад. мошин дӯстони азиз айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Левакан ана Сарбандаш меган. нархша 43000 сомон мегӯяд. Телефони барои тамос 905 10 308. занг бизанед, маълумоти аниқтари сечкаро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, 11-умин сечкаи фурӯшӣ мо бовар кунед якту сечкаи бениҳоят хуб ёфтагием. соли 1998 солаи мотораш 2.8 коробка передачи автоматикаи сузи фурӯяш бошад бензин ва газ кор мекунад. 4 баллони нав, дискоҳои престижни, ҳолаташ беҳтари мошин краска талаб нест. бадро ана сузи фурӯяш бошад бензин ва газ кор мекунад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. коробкаш автоматик, нархша 68000 сомон мегӯяд. мошин дастрӯшни фурӯхтан дар кора дар номерҳои 0001 номерҳои соҳибшаванд. занг бизанед, маълумоти аниқтари сечкаро аз худашон дастрас кунед. ҳазор раҳмати калон шебаша барои дастгиритон. худованд меҳрубон нигоҳбон бошад. дастгири шумо пешравӣ мост. то видеои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.